бардорам хеле гап бисёре ки мошина 2002 2003 2004 2006 мекунам медонам акам ин масъалада ҳеҷ сон гуфта наметавонам касе ки астраҷӣ хариданиай ҳамин масъалада сахт эҳтиёт кунед чанд намуд проверка кунед баъд бихаред. мардум салом алейкум. абзори имрӯза бо Opel бо кам зака зехсон чӣ ҷой зехшавиша дигар бо доғи мошина қимат бикунем соф Opel Nex доғ мошина сар мекунем якм айзомаш барои чи Astra G Opel назар ба бигем Toyota Mercedes якм поколение дигим поколение сеюм поколение хеле номгузорӣ карда бошам Opel боша ба ҳарфҳо номгузорӣ мекунанд A B C D E F G ба монанди ҳамиё аки чӣ хел ада Vectra Vectra B Vectra S ба далише мерава категория Astra F сар мешава Astra F G H I J мерава аки ира барои чи Astra G меган асосан биги бояд Astra G биган Astra G киши G худаш дигар намуди мошинаю ёзи Astra G абзори имрӯзаро бародаро кам тариқаи дигаре мекунем баъд шумо дар ҳамин масъала чӣ фикр доред комментарияда бинависед дизайни Astra G бародаро агар Astra F ё Vectra дигаш агар все равно хеле стариковски бутова камтар видиш замонаи 2021 да камтар интобра все равно Astra G камтар боз дизайниш замонави ам натворена ки все равно види скучни неста масъалаи кузовда бародаро агар Astra F проблеми небоша қариб ки ҳама ҷош мепурсид Astra G да хеле вона мехӯрад не ки ба ҳар ҳол ягона ҷоеш ки камтарак проблемай ним аркош мепурсанд ана ҷаш бародаро барои знатакои Opel касе ки агар бидона ки неми даричаи бак да чӣ ҷой гирай нем пластмасак барои чиай поин комментария бинависед мо ахири видеода мегӯем ки барои чиай бародаро ин мошинам ранги дига мошин вори рестайлингиш чиста ранги ҳамон мешавад мошини ҳозира мошину рестайлингай рестайлингиш фақат ин фар бампер гили диско гили чихолои салон фари пеш облицовка ҳамин ранги дига мошина вори ҳам хеле рестайлинг мешавад стоп сигнали ин намуди мошино бародаро ҳуинам боло да таи лабаҳои да ҷой гирай баъд ай кабриолетҳо купеошон стоп сигнал да ин болои багажай ки хиёл мекунам ки кабриолета стоп сигналш ёда камтарак бо хушрӯтарай масъалаи комплектатсияшон да бародаро иам ранги Astra F вори комплектатсияш айрӯи намиҷаш фарқ мекунад баъд комплектатсияш чӣ доштанаш чӣ надоштанаш гаррени комплектатсия разнообразни қатъи истеҳсол мешаванд ай дискои прастои штамповка сар карги ба дискои престижу ё ки опорни дискои ақиби хелеш надора барабановияю то кондиционеру бекондиционер электропакет бе электропакет то мотори А1 сар карда то мотори дувдира фарқияти багажи кабриолети купе айсидан ай беғарзи стоп сигнал бо дарувае ки кабриолети купеда неҷашон обшивка дора сидан надора масъалаи шумоизолясияш бародаро ин назар ба Astra F хела даработина хела состарай ки ира мо школаи немисира айнами резинкои даре ки ҳаста намиҷода айм резинко уже маълуме ки шумоизолясия ҳамин мошин резинкои чи резинкои болову поён шумоизолясияш ба дараҷаи олия соли барориши мошино аз соли 1998 сар мешавад то соли 2004 дар германия истеҳсол мешавад то соли 2006 дар полша то соли 2008 дар россия баъди соли 2008 то 2010 дар украина сборка мешавад баъд явм тамом баъзе Astra G бародаро ба ступицаи 4 болта истеҳсол мешаванд ва баъзе бошад ба ступицаи 5 болта ҳама як комплектатсияш зависит мекунад ай ҳама дар мотори распространениш дар тоҷикистон 1.6 бо мешавад полиинжектор бо мешавад 4 инжектора фарқияти полиинжектор дар 4 инжектор дар ӯе ки полиинжектор ҳам карбюратор дора ҳам якта фарсунка дар байн дора 4 инжектораш 4 та инжектор дора баъд поршиниш худаш болои поршини 4 инжектора риждак мешавад болои поршини як инжектора камтар чиқарак мешавад ки вақте поршин болош ростак шид ҳамонҷода камера разгаранида кафидан бо зуртар мешавад ҳамин ҳисоб қувваи аспи 4 инжектора ай полиинжектор зиёдтар азбаски поршини 16 клапанау 4 инжектора ҳарчун болошон риждакаю ҳарчун як хеланд ҳам хеле гап буд ки агар ремонти 4 инжектора бикана мотор мезана ки бародаро мотор не ташнем клапано қатъ мешаванд
балои ҳамаш дурӯғ ай. Агар ремети 4 инжектора бикана ягон балош намезанад. Ба ақидаи ман бародаро ай ҳама дар кузови асраҷие ки раҳ дар зур меравад, кузови караван ша чиқе ки универсал мегем, бо кузови бигем боли мени мерафтагиш сидан ша ай ҳама дар кузови дар назари ман бо мегум безеб мерафтагиш хаҷибе ки гармошка пармошка дар метака мумкин дар кор шавад ягон ҷода салтон бизана. Хаҷибекш бародаро гуфтам безеб мерава ҳамин корро ҳамаша бартараф карданда одамо бо кӯшиш мекунанд ки амализатор дид тамонанд, ҷони сиёҳ бикунанд, ис кунанд, ус кунанд, ки все равно бародаро ягон хе ёрдам намекунад. Хеле ки жёстке буд, ҳам хе жёстке мемонад. Мегзарем бародаро ба қисми проблемош. Яке аз проблемои ки мо уже қайд кардем, распространёния инем ҷош мепурсанд гуфтем. Яке аз проблемои кулли ҳамин опело гулуштелошунай ки қисми мобайниш задиш тез мепурсанд. Проблемаи калони опел дар чия гуфтем моторшунай ай ҳама дар проблемаи калоншун ҳамияй любой намуди опелаш маслахир мешавад. Астраҷора сигналшунем хеле ди кнопка қатияй инем ҷои кнопко чиқе ки дар инем мошин дидесен медарам безеб мешаванд. Хадаҳои астраҷо қатъи хадаҳои вектрабиё монандӣ доранд, чиқаде ки дар навори вектраби гуфтем ки рулевои калонкаи вектраби ҷои проблем нишад тез вайрон мешавад. Хадаҳои асраҷи ҳам куллан анамхелай рулевои калонкаш проблем ниай. Масъалаи солош дар бародаро бисёри одамо самнӣ надан. Ман ҳамира гуфтанем ки ҳамин мошини асраҷи 2006 100% дора. Яке аз проблемаҳои распространёни опелои то 2008 ҳамия ки нем патологшон аввал латай, баъд мачалкай, баъд фанер. ҳамун байншон мачалкашон дар ҳавои тоҷикистон месӯзад, лата хам мезанад ки ин боиси айсари нав чихолкаши патолог мешавад. Яке аз проблемаҳои распространёни асраҷи ҳамия ки печкашон сальникои борик доранд, ҳамун сальникҳо қоқ мешаванд, ора тез маҷбурӣ ки алиш кунӣ. Яке аз кузовҳои қимати асраҷи ҳам кузови седан шай ки дар багажникшам дастаточно вместительный. Дар бораи равиш ҳамира гуфтанем ки агар мини мара фаҳмидан бихоҳем лично мадан назар ба ира вектраби хеле бо меҳкитар мераву комфортнитарай. Мегзарем ба саволи асосӣ барои чи асраҷиро бисёр мехаранд. Хоб хайки одамои средни агар бо ба назар бигирем фарз кунем бисёри одамо астраеф доранд. Одами астраефдор хайк агар бо ин фарз кунем мошиниш дилиша бигираву буфурӯшад, бояд чӣ мошин бихара? Мошинша мефурӯшад 35 ҳазор максимал намерава. Фақат 5000 10 000 дига хуш кардани бояд мошин бихара. Фарз кунем агар ина максимал 35 ҳазор агар фурӯхт 10 000 хуш кард 45 ҳазор пул дора. 45 ҳазор чӣ меягон? Ягон намуди Toyota бигӯй соз намегирам, Corolla ягам созша намегирӣ. Агар бигам мошини аз ина пештар бигирам 100% бо мегем асраҷи туриш мегира. Баъд бо одамое ки мегам мошини рафта хайк баъд чхеле бо мошин бозор барои тай навесор фурӯ гарди мошини тоза каги мондагиан ку. Баъд ё хелеро мини дига нав бигем сағал бозор намефурад брай. Ҳама гапа ман барои чӣ гуфтаистам? Мошини вагон агар дилат бикаша, Corolla яго ай 75 80 ҳазор сар мешаванд, боло мераванд. Агар асраҷиро дар назар бигирем, хайм 65 70 60 ҳазор ҳам хеле асраҷи вагон ҳастанд. Барои ҳам бигем мошини вагонам арзонашози ҳам асраҷи туғри мегира, мошини гаштагишам боли мини бигем ай астаф болотар асраҷи туғри мегира. Ба ҳамин ҳисоб ман фикр мекунам ки асраҷи ҳозираш дар дани мамин талабгораш бисёртар. Айнаи пластмаси гуфтагимон бародаро якум функсияш барои вақти дара ҳуй мекунӣ ақиба. баъзе шофёрое ҳастанд ки барои ба садамат дучор нашидан дари ақиб мефурӯшанд ки айдрун ҳуй нашавад, фақат ай берун ҳуй шавад. Инем хел дига дари мошин айдрун ҳуй намешавад. Бо як вазифаи ҷондор дар чия ки нехе шкофак дорад, ҷои калпачокай нехе медозӣ, калпачока то метӣ намегирӣ. Ак намедон бардор ин функсия чанд ха функсия даркория барои ки ҳамин хем қапида ҳуй када мешавад. Неки қайд сарона опел кадаиш. Абзори рӯзаи мо ин намхели буд. Касе ки ҳамин намуди абзор маъқулай комментарида бинависен. Чӣ мошини ҳам маъқултон боша комментарида бинависен. Хай